ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кун скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. имрӯза видеои мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ буден. айни ҳол мо комментарияҳоро мехонем, чунки чанд рӯз буд мо комментарияҳоро намехондему, ба саволҳои шумо ҷавоб гардондагӣ набудем ва пеш аз барномаро шурӯъ кардан ба шумо хотиррасон мекунем ки имрӯз барномае ки мо қайд кардем оиди муҳоҷирот тааллуқ дора ва алоҳида барнома мешавад танҳо дар мавзӯъҳое ки ба муҳоҷирот тааллуқ доранд суҳбат мекунем, аз ҳуқуқ ва уҳдадориҳошон бохабаршон мекунем, яъне ки аз кодекси меҳнати Федератсияи Россия мо барнома тайёр карда истодаем. ҳамин рӯз насиб боша агар якумин барномааш пешкаши шумо карда мешавад. ва боз як чиз дигара гуфтанием ки як ду се барномае ки ма дар видеоҳом аллакай мисол кепка мондаистам ё ки либосои камтар дига пӯшидаистам, чандин нафаро ҳарчи гуфтаистам ки те чӣ вай хеле кардаистиву кепка мондаи дигар чизҳо. бародарои азиз, ҳаво хунук шидагие, дар ин ҳаво намешавад ки ма костюм бурук пӯшум, як киртай холӣ пӯшум, мақсад ай пай кор боромшам. ба ҳамин хотир шумо ҳар як гапе мегӯян аввал камтар фикр кунед, баъд ҳам комментариятонро бинависед. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Али Ҳалимов нависад: ассалому алайкум акай Сорбон, ма гражданини Россияро дорам, айни ҳол дар Тоҷикистон мебошам, чӣ гуна ба Россия равам? бародарои азиз, ҳозир ма ба саволи ҳамин бародар ба чандин каси дигар ҷавоб мегардонам, бо диққат гӯш кунед. вақте ки шумо гражданствои Россияро дорену дар Тоҷикистон қарор доред ва ҳаррӯзҳа медонед ки ҳар рӯз рейс шидаистад, чартерни рейсҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати Somon Air ба анҷом расидаистад ва шумо метавонед ки дар ҳолате ки Somon Air парвоз мекуна ба Россия, аз Россия шаҳрвандои тоҷика мегира ба Тоҷикистон миёра ва Somon Air бояд бо парвоз куна бирава ва боз шаҳрвандора, мақсад ки ҳар рӯз парвоз куна бояд Somon Air. дар ҳамин ҳолат шаҳрвандои Россия ки дар Тоҷикистон қарор дорен, шумо бирен бояд ба посольствои Россия дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунед ки мо дар ҳақиқатан шаҳрвандии Россияро дорему мехоҳем ба Россия барбигардем ва ҳуҷҷатгузорӣ мекунем, пешниҳод мекунем ё ки через сайти госуслуги Российской Федератсия. ҳамин ду роҳ қати шумо метавонед ки ба Россия бо аз нав интиқол дода шавем ва он нафарое ки мақсад мегӯянд ки монеагӣ ба миён меояд, агар ҳамин чизои гуфтагиро кунен ягон мушкилӣ нест. Ҳасан Раҳмонов нависад: брат, номерои Красноярска гуфтен тела намебардора, ягон одами надёжни нест, телефона бардора. бародарои азиз, ғайр аз канали ма чандин шабакаҳои дигар ӯ рақамҳоро пешкаши ҳавасмандон гардондагианд. ба ҳамин хотир фикр мекунам аз сабаби зиёд ба ово занг задан мумкин телефона набардоранд ва шумо метавонед ки примой бирен ба ҳамун адресҳое ки пешниҳод кардагианд, чунки аллакай чиптаҳо ба фурӯш биромадагӣ ҳастанд. Дусматов нависад: салом ака, ту фақат аз Россия рафтанам мегӯй, ай Тоҷикистон чӣ хел биёя, одамо ҳамуро бигӯ, фақат як гапа мегӣ. бародари азиз, барое ки ма 100 бор фаҳмондагием, бо 100 бор инам хеле савол додагием шумо агар дуруст нафаҳмен, шумо фаҳмида натонен, ин айби ман нестае ки ма дар ҳар як барномаам як чиза такрор ба такрор гап задан гирам. Фатоҳов нависад: ту Москваро дар кинои Бригада дидай, бо иқат тоҷикиша ёфта гуфтасти. рост мегӯй бародар, леки дар ҳамун кинорам дидагӣ ҳастем. гарчанди рафтагӣ набошам, мумкин ки аз баъзеи ҳамин тиборин одамам ма хушрӯтар қонуну қоидаи ҳамунҷаро бидонам. ин гапи ма ҳамада дахл надора, баъзеҳо гуфтаистанд. Манучер нависад: ба иқа нархи қимат мерай, баъд ай бекорӣ бепулира ба як сомони кӯҳнаи скочкардагӣ зор мешавад. бародарои азиз, ма комментариёро ҳамаша мехонам. як хеле одамо қайд мекунанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон нарен, ай рафтанда ҳамҷада кору фаъолият кардан гирен. мақсад барои чӣ гапа мегӯям? барое ки ҳозир айни душворияй мақсад шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки меоед, ай иси рафта наметавонем ба осонӣ. ба ҳамин хотир агар касоед ки
ҷойи кор дошта бошен, ҷойи хоб дошта бошен, кору фаъолиятона дар ҳамунҷа идома додан бигирен хубтарае. баъд чандин касои дига дар бораи ин навистагиянд ки мақсад дар Федератсияи Россия шавҳар ё ки зан иқомат мекуна гражданство доранд. мисол агар бигирем шавҳараш дар Россия истиқомат мекуна дар ҳамунҷа ӯ гражданство доранд, лекин ҳамсараш дар ҷумҳурии Тоҷикистон ай ва як мушкили дигар ие ки ЗАГС надоранд. иё ҳамиё савол метиҳанд ки оё мо ба воситаи гражданствои шавҳармон ё ки ба воситаи гражданствои занмон метонем рафта дар ҳолате ки ЗАГС надошта бошем. дар ҳолате ки шумо ЗАГС надошта бошед наметонед рафта, барое ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаи зан мард якҷоя буданаш и ҳамун ҳуҷҷати ЗАГС ай. ва агар фарзанд ки дошта бошед ба воситаи занеу ба воситаи фарзанд метонед рафта, чунки фарзанд ба номи шумои қонунӣ. Аҳлиддин навистай: ака аз Тоҷикистон билет чанд сомай ба Москва ра? ҳамира гап мезадем. Билет 5000 сомон. Курс ҳар рӯз али шидан мегирад 395 евро чанд суме ки шава. Курс пасттар шава 5000 мешава, курс баланд шава 5500 мешава. Вобаста аз баланд рафтани курсай қурби евро. ҷобиров навистай: ҳами камтар арзон мешид, билет хуб мешид. бародари азиз, морам тарафдорем ки осониҳо зиёдтар шаванд, арзониҳо зиёдтар шаванд. Гулаев навистай: нархи доруи пӯстсафедшидагӣ нархаш чанд сум? илтимос ҷавоб диҳед. бародари азиз, ӯ софсавдо ҳамҷа рақамош ҳастай будро занг бизама дар бораи дорувой ва ё ягон маълумот надорам, намедонам. ӯ ҳамҷа рақамош ҳастай, занг мезанӣ, нарх навоша мепирсӣ, ҳамаша ба ту мефаҳмонанд, гапат мезанам. Насрулло навистай: акай сорбон аблава кай тамом мешава? мегуфтен рӯзҳои наздик я навор мекунем, мегем ки аблава будшид чӣ хеле шид нашид, ҳамаша дар ҳамунҷа қайд мекунем, интизор бошем. усмонҷон Дусматов навистай: тавассути Қирғизистон бо роҳи ҳавоӣ аз Россия ба Тоҷикистон рафта мешавад? тавассути Қирғизистон аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада намешава мутаассифона, лекин роҳи осонаш чем Қирғизистон прямой ба Тоҷикистон омадан аст. яъне ки аз Россия билет мегирӣ, ба Тоҷикистон меоӣ бе пересадкаи ягон давлати дигар. тамошобинони азиз, мо дина як навор кардем пешкаши шумо дар бораи мақсад тағйироти иловаҳо ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карданаш ба шумо пешкаш кардем, фаҳмондем ва гуфтем ки барои аз интернет фоида ба даст овардан бояд андоз ситонида шавад. баъза нафарҳо ҳамин чиза дуруст дарк кардан натонистанд, гарчанде ки мо ҳамқа кӯшиш мекунем ба лаҳҷаи кӯчагӣ, ба лаҳҷаи сода бифаҳмонем, лекин боз як 30-40% одамо фаҳмидагӣ нестану мисол савол додагиянд ки агар мо ба телефон сайти Сомонтиҷӣ дроем, мо налог меспорем. не бародарои азиз, ман дар уҷа гуфтагием ки агар шумо дар интернет кору фаъолият мекунен, маблағ ба даст миёрен, мисол мегирем ина, агар ман аз YouTube пул кор мекунам, худи ман шахсан аз YouTube пул кор мекунам, фоида ба даст меорам, ман налог меспорам бигем. Айнами YouTube ман налог меспорам, барое ки ман фоида мебинам. марам ҳамира дар назар доштам ки мақсад шумо аз Instagram ё ки аз ягон сайти дигар ё ки ягон сайт мекушоед хитон барои фоида ба даст овардан, дар ин ҳолат шумо бояд ба кумитаи андоз пешниҳод кунед, шумо ҳиссаи мақсад пардохт кунед, налог биспоред. ман ина чиза дар назар доштам. нагуфтам дар уҷа ки шумо Сомонтиҷӣ бидроед, налог меспоред, ё ки шумо одноклассник бидроед, налог меспоред, ё Instagram бидроед, налог меспоред. хоҳиш мекунам бо диққат ҳар як сухане мегем, гӯш кунед, ҳамура баъд хулосаи хитона бубуред. Комрон Маҷидов нависад: салом юристиҷе, савол дорам. бародари ман тариқи переселения ба гражданство спорида буд, РВП биромад, баъд ба паспорти сурх спорида ба Тоҷикистон омад. акнун паспорт биромадааст, то чанд муддат метавона омада, чанд моҳ пас биёяд мешавад? ҳамира ҷавоб гардонед. бародари азиз, ту дар инҷа гуфта ки переселени ба гражданство спорида дар ҳолате ки бо тариқи переселени та аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия мерай. дар ҳамин ҳолат вақте ки ту Россия рафтиву аз инҷа ҳуҷҷатгузориҳо тахшид ва қабул кард посолствои Россия ҳама чизро Тоҷикистон ва тура бурда ҷо мекунанд, мисол дар ягон ҷо. дар ин ҳолат бояд дар ин ҳами чизе ки ту қайд карди переселения ба гражданство бояд 2 сол ё ки 1 сол дар ҳамунҷа бимонӣ ва ин қадар тӯли вақте ки ту дар уҷа мемонӣ, давлат барои ту, барои зан, барои фарзандат пул ҷидо мекунад, яъне ки ҳар моҳи ягон сомон ба номи шумо ҷидо мекунанд, то ки шумо мақсад
ҳамун қадар варианте ки давлат пешниҳод мекунад қабул кардем. Яъне ки шумо мерен давлат пешниҳод мекунад ки 2 сол аз дохили Россия берун намебироӣ, 2 сол дар ҳамиҷа меистӣ, баъд соҳиби гражданствои Россия мешавед. Шумо дар ин ҳолат барои гражданство гирифтан 2 сол меистен ё ки 1 сол меистен, лекин давлат шуморо ёрдам мекунад. Дар ҳолате ки мақсад ту гуфтаистай барои паспорти сирх супорида Тоҷикистон омад ва то чанд қара метавонад ки обратно бирава паспортча бигира. Барои ин чизе ки паспорти сирх гуфтаистай ту бародари азиз, ин хелаки вақте ки ту ира спориди бояд амун паспорта мегирифтӣ баъд меомадӣ ва дар ҳолате ки ту омадаи ба ҷумҳурии Тоҷикистон ин сроки кам дора, бояд ҳатман аз сари нав ба Федератсияи Россия барбигардӣ. Мама и папа нависай. Шумо Россияро ба ҷумҳурии Тоҷикистон баробар кардан намешавад. Дар Россия фақат компанияҳои калона Россия налог пурсид. Мелки бизнес бесплатно бародар. Бародари азиз, чӣ хел ту чандин нафарат мегӯӣ ки Россияро ба Тоҷикистон баробар накунем? Чӣ ба баробар накунем? Дар ҳамин ҷиҳат саволи мада ҷавоб диҳем ки чӣ ба баробар накунем. Мақсад мо қайд кардем ки Федератсияи Россия барои андозбандӣ кардани социални сетоб, яъне даромад кардан аз сайтҳои интернетӣ, соли 2019 қонуни худша ба имзо расонид. Федератсияи Россия аз ҳама сайтҳое ки фоида ба даст меоранд налог мегира. И хеле гап нест дар ягон ҷо ки ҳозир ту гуфтаистай бесплатния. И гапа дурӯғай бародари азиз. Ва як чиз дига оиди ҳамин гапи ту гуфтани музи ки мегӯи мелки бизнес бесплатния. Мову шумо, ма шуморо тоқа дар назар надорам. Ма хидмам дар назар дорам. Мову шумо мисол мегирем, агар дар ягон ҷо ягон дукони майдаак мекушем, ҷои ходок мисол мегирем, чӣ ба налоги давлата намеспорем? Саволи ма дар ина ҷавоб дед. Барои чӣ налоги давлата намеспорем? Значит модам бесума ягани модам дастгирӣ ҳастай ку. И қавқа чиз да ягон кас налог намеспора дар ҳамин хидмон. Чӣ хеле фордестай кор кардаистанд мардум. Лекин аз рӯи қонун ҳамаи давлати хеле, ма тоқа дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар надорам. Ҳамаи давлат ҳами хеле дар ҳолате ки ту фоида ба даст меорӣ ая чиз, бояд ай ҳамун чизе ту андоз биспорӣ. Дар тарафҳои Европа ҳами хеле ки то ҳатто президентчон барои як чиза харидорӣ кардан, барои як фоидаро ба даст оварданаш андози ӯро меспорад. Тарафҳои Европада. Барои ҳамин бародарони азиз, ҳар як чизе ки пешниҳоди шумо мекунем, ӯро хушрӯ гӯш кунен ва хушрӯ ҷустуҷӯ кунен, бихонен дар бораи ӯ бо муфассалтар, баъд хулосаи хитона буброрен, ё ки ба хулосаи хуб меоен, ё ки ба хулосаи бад, уш интихоби шумоем бад. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем, интизор бошен барномаеро ки мо қайд кардем дар аввали видеомон. Иншааллоҳ ки ҳамин рӯз мебирояд. Дар канали Юристи Ҷей обуна шудана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.